салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардаем ки пешкашатон менамоем. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, тахфифи калон. ин либосое ки дар экран мебинед бо тахфифи 50% метавонед фармоиш диҳед. чунин тахфифҳо дар як сол як бор мешаванд ва инчунин шонсро аз даст надиҳед. ба сифати либосҳо кафолат медиҳем. худи ҳозир либоси ба таби дилатонро скрин карда дар ватсапи рӯи экран буда нависед то размери худро дарёфт кунед. шуморашон кам дар кам аст. доставка ба тамоми Тоҷикистон ва Русия дорем. Анис Йоқубов дар бораи сабабҳои бекор шудани муҳорибааш бар зидди Вартан Асатриян гуфт ва инчунин ба хетерҳо ҷавоб дод. дар Москва ҳафтаи гузашта мусобиқаи S182 баргузор шуд. муҳорибаи размхори тоҷик Анис Йоқубов 9-1 ва Вартан Асатриян 26-10 бо сабаби мушкилоти саломатии Йоқубов бекор карда шуд. дар ҷои ман агар шумо мебудед ҳатто ба назди тарозу рафта наметавонистед, гуфт варзишгари тоҷик. пеш аз муҳориба дар муросими вазкашӣ Анис бо душворӣ ҳаракат мекард. ӯ натавонист вазни даркориро кунад. бо ёрии секундантҳо ба тарозу бархост ва дар лимити категорияи 57.5 кг 1 кг зиёдатӣ нишон дод. дар вақти муҳорибаҳо вазъияти саломатии ӯ бад шуд ва варзишгарро бо ёрии таҷилӣ ба беморхона бурданд. дар натиҷа муҳориба бекор карда шуд ва Вартан аз ин норозӣ шуда худро ғолиб эътироф кард ва муҳорибаи қаҳрамониро талаб кард. рекорди Анис ба 9 ғалаба ва 1 мағлубият баробар аст ва Вартан бошад 26 ғалаба ва 10 то мағлубият дорад. размкори тоҷик Давлатманд Чӯпонов дар соли нав муҳорибаи навбатии худро мегузаронад. Чӯпонов 11-5 бар зидди Юсуф Ҳаҷӣ Зубариева 13-2-1 баромад мекунад. мусобиқа 8 феврал дар Краснодар баргузор мешавад. бояд қайд кард ки Давлатманд Чӯпонов зодаи Тоҷикистон буда 11 апрели соли 1995 дар ноҳияи шаҳри Туз таваллуд шудааст. ӯ дар шаҳри Челябинск зиндагӣ мекунад. соли 2021 унвони устоди варзиши Русияро аз рӯи ММА ба даст овард. ҳоло размкори амалкунандаи SCA мебошад. дар лигаҳои ба монанди MFPFC, Samara MMA Federation, Road to GFC ва FFC баромад кардааст. 16 августи соли 2024 Чӯпонов бо усули буғӣ дар турнири S178 Алишер Асамовро шикаст дод. ба варзишгар муваффақиятро таманно мекунем. Мадраҳимов омода аст бо ҳар касе ки лига пешниҳод мекунад муҳориба барад. аз ин рӯ ба ӯ аллакай лига пешниҳоди ҳариф кард ки аз Ӯзбекистон мебошад. акнун Фазлиддин Мадраҳимов 13-5 ва Муҳиддин Мамаҷонов 7-0 дар Октагон 68 ва мехӯранд. тоҳфаи воқеӣ барои мухлисон дар он аст ки муҳорибаи онҳо бо корти асосии мусобиқа ҷой дода шудааст. муҳориба дар Тошканд 29 декабр барпо мешавад. Фазлиддин ҳадафи равшан ва бузург дорад. ӯ мехоҳад аввалин қаҳрамони Октагон аз Тоҷикистон шавад. барои ин Карим бояд варзишгарони болоро мағлуб кунад ва нокаутер аз Ӯзбекистон аввалин санҷиши ҷиддӣ барои ӯ хоҳад шуд. Муҳиддин бо дастгирии ҳамватанони худ мутмаин аст ва ният дорад ки як муҳорибаи хубро нишон бидиҳад. ва ёдовар мешавем ки Карим собиқаи ду каратаи чемпиони лигаи Харду GFC дар ду категорияи вазн аст. прямои эфири ин муҳорибаро метавонед аз телеграм-канали мо ёбед ки ссилкааш дар комментария ҳаст. ташаккур ки видеоро то ба охир тамошо кардед. то видеои навбатӣ, дӯстон, хайр.